سوم سوال مسئله مزاربه برادر. امین مزاربه و یک آدم که سپانسر پولاشکی کار میکند دیگرو مهنتاشکی، اگر این درست باشد. بله. پول دادگی آدم 1 میلیون پول میدهد، بعد از آیندهش در آینده با 1 میلیون دیگر فایده جمع میشود. договор мобайни шерико 50-50 500,000 аз они меҳнаткардагиҳо 500,000 аз они пулдодагӣ. аз ҳамин фоида меҳнат кардаги одамо аз пули 500,000 худаш закот метиҳад ё аз пули 1 миллиони пулпарофтаги спонсорон закот медиҳад? закоти ҳар як одам алоҳида аст бародар. ва ҳар як тиҷорат алоҳида ҳисоб карда алоҳида закот наметид. Масалан якум маротиба соли 2026 мана 1447 ҳиҷрӣ дар моҳи рамазон шумо молатон ба $5,000 расид, фарз кардем, ё $10,000 шуд. якум бор молатон ба нисоб расид дар ҳамин 10 рамазон ё 15 рамазон $10,000 пулдор шудед. яъне ки ҳамин рӯз молатон ба нисоб расид. лекин шариат ҳамин рӯза худаш закот те намегӯяд. як сол гузарад, бо ҳамин пул дар дастат бошад, зиёд бошад, хо кам бошад, ҳамин атроф бошад, соли оянда закот фарз аст. лекин имрӯз агар закот дида мешад, пешакӣ мешад аллакай. соли оянда ҳамин 10,000 масалан 100,000 шуд. ҳамин рӯзи закотатон аммо 100,000 закот метид. агар 8,000 шуд, аммо 8,000 метид. агар масалан 50,000 шуд, аз 50,000 закот метид. ин хел не ки ҳар як мола мана аз ин тиҷорат $20,000 омад, закоташ алоҳида, аз ваяш 10,000 омад, алоҳида не. умуми моле ки доред ҳамаша ҷамъ мекунед. пули нақд, молҳое ки барои фурӯш гузошта шудааст, молҳое ки дар хазинатон ҳоли истодааст, молҳое ки ҳоли дар раҳ омада истодааст, қарзое ки мардум дар дасти мардум насия боро ҳаст, ваям пули нақд ба ҳисоб мекунед. пулое ки ба мардум қарз додеду вай пули шумо ҳаст, бояд гардонанд, ваям ҳисоб мекунед. ҳамин чизҳои ҳисоб карда дуним фоизаша дар як сол як маротиба закот мебароред. яъне ки ин хел ҳар як кора алоҳида закот намебароред. рӯзи закотатон як рӯз аст, дар ҳамон рӯз пулотонро ҳисоб мекунед, мебароред. бале. ҳамин буд ки пулдиҳанда спонсор ҳамин дафъа тавсия дод ки аз ҳамин 1 миллионе ки тани пули ман ҳаст, ҳаммо мо тақсим карда аз ҳамин закоте. мо гуфтем мо меҳнат кардем, фоиди худомо гирифтем, аз фоиди худомо закот метем, чунки вай моли мо. тани пуле ки шумо парофтед, вай моли шумо бояд тед закоти вай молатон. ҳамин дуруст мешавад. бале, соҳиби пул масалан вай пул аз они ин аст, закоташ баргардани ин воҷиб аст. пул ба ки тааллуқ дошта бошад, закоташ ҳамо медиҳем. хел не ки биёед то ин пула ҳама каса кор кардем, закоташ пули обшитим. не, закоташ пули худатон медиҳем. вай закот диқа пули мол не, аз закот чӣ метарситон? бале. аз закот иншоалло наметарсем, аҷроша медонем иншоалло.